Что тебе не хватило? Терпение. Бара баки бахши. Ва пешвои муаззами миллат ва мардуми шарафманди Тоҷикистон. Як секунда. Илтимос. Як минута кажон 3 сол интизори карда. Шуна як 10 минут боша 3 сол шид. Тоҷикон смарт яъне тоҷикони пешрафта ҳама вақт дар пешравии ҳамватанони азизи мо саҳму кӯшиш менамоянд ва боз тоҷикон смарт яке аз беҳтарин партнёри иттилоотӣ дар саҳифаи Баҳриддин Ҷалолов мебошад, ки дар бисёр проектҳои варзишӣ бо моанд ва инчунин дар мусобиқаи Grand Slam 2025 дар шаҳри Душанбе. Варзишгарони азиз, ба ҳамаи шумо муваффақият хонам. Мо ҳамроҳи шумо ҳастем. Тоҷикистон ба пеш. Тоҷикистон ба пеш. А Dacia Авто лидирует по ценникам по всей России. Так что, друзья, подписываемся, ставим лайки на все видео, которые я закидываю, и забираем свой автомобиль за наличку или же под выкуп. Спортивно-информационный канал Бахриддин Ҷалолов Official рекомендует вам покупать и продавать автомобили вместе с успешным компанией Dacia Авто. Спасибо. Statunitense, Oliver Supreme Turkmenistan by Murad Majan.
whites, judogi Eldar Anchev. In blue, representing Czechia, Adam Kopecky. Tatami do Global Sport. Tatami do volley nożowej Tojikistan. Piękną obronią. Bartmani Holmgren. Ассаламу алейкум, друзья! Сегодня сенсационный день. Мы находимся на ACA Awards. Уже почти год, как Adachi Авто является главным и надежным партнером освещения ММА в России и в СНГ на ресурсах Бахридин Джолов Official. И за это время ребята зарекомендовали себя как успешного партнера. Друзья, я как основатель этой компании могу с уверенностью сказать то, что Adachi Авто лидирует по ценникам по всей России. Так что, друзья, подписываемся, ставим лайки на все видео, которые я закидываю, и забираем свой автомобиль за наличку или же под выкуп. Спортивно-информационный канал Бахридин Джолов Official рекомендует вам покупать и продавать автомобили вместе с успешным компанией Adachi Авто. Спасибо.
Final for the men's over 100 kilo. ワンダーランタマティングホリー、ランタマティングエレキゾー、ダルバティ・ジャニー・サーキのモニュメント。
Golden score. Швахтуна имрӯз бо тавонистам ки медали дар Как думаешь, брат, где ты допустил ошибку? Знал о своем сопернике раньше? Знал его короны, приемы? Знал, все знал. А что же стрелялись? Ошибка, торопился. Что тебе не хватило? Терпение. Это все. Все, терпение тебе на будущее. Темуржон, табрик. Чихи сёдури. беҳтарин натиҷа 2 сол медали нуқра ва ин медали деринтизоре ки тамоми мардум интизораш буд. хушбахтона ин медалро мо сазовор шудем ва барои пешрои муаззами миллат ва халқи Тоҷикистон мебахшем. Халифат говорит, ки мана терпение нарасид. Откуда у тебя терпение хорошее? И да, بریم در خونه گوسنجی کردم بهترینه مردم انتظاری غلبه بود غلبه را با کی میبخشی؟ با پیشوی معظم ملت و مردم شرفمند تاجیکستان با پیش خوراک باشه تیمورجان. The medals will be presented by the president of the Tajikistan Judo Federation. Medallar taqdim etilgan. Prezident Federatsiya Judo Tojikiston Javob Ismoiliy Mahmadzoyev. Bronze medalist honor representing France, Kiaman Diaby.
Nastakoval první jmenuje. Direktorový matkově obývající na světlení s Čarovým Sreďavou Sreďcová. Ladies and gentlemen, please all rise for the national anthem of Tajikistan. Pozdravím vás, Petrone Gromy, baroni, sadovodaní, storozimili, Čomuhry, Tajikistan, a z Jolehojku, Pane Peze. Thank you very much. Now please, family picture with the VIPs and the judoka. Naša pozdějová jiná a svoji potravy bylo judokolo. Congratulations. Usha krásné medalist, men over 100 kilo. Medali kilo, a Čomuhry, Tajikistan, Bonakoša. Jak si kunag intimos. Jak minuta, kažem, 3 sol intizori kada. Шина, jak 10 minut boше 3 сол шид. Темурджон Табрик. Во фото ему интервью, когда я видел фото, говорит, с такими данными, как у Тимура, Тимур должен завоевывать золото. Я тебя поздравляю, у тебя золото, медали тило. Вадаравал пише анонки интервью с Арком Баритю, як президент Тайру Карагием с компании I'm Fighter. Тут твой размер, Тимур Рахимов, все твои инициалы, браджон. Просто хищкида подарка, не хлып пиши. Гаднес, Ой, гаднес. як мора боёт бюри. Тимурджон, чи хиссиёт дори, медали тило. Перуз ҷон. Перуз. Беҳрӯз. ин ногуфта намонад ки ин даҳумин медали ман аз гранд-сламҳо ба ҳисоб меравад. хушбахтона 2 медали тилло, 4 медали нуқра ва 4 медали биринҷӣ. ва гуфти бениҳоят дар хона қуввасанҷӣ кардан аз як ҷиҳат душвор аст, аз дигар ҷиҳат боз як нерӯи зиёдтие мебахшад, як паддержка гӯем ки ин қадар мухлисон, ин қадар ҳаводорони варзиш моро як рӯҳиямонро баланд бардошта мухлисӣ мекардан ва имрӯз хушбахтона тавонистем ки медали деринтизори тиллоро ба даст биёрем. бисёр хуб. Темурҷон, медонам ки худат ҳамин раҳе ки ҳамин ҷудоро гирифтагӣ аз кӯдакит аст ва бисёртар бегем дар ҳаёт кумири ту кияе? Ки тира мисол ка водор кард ки именно ҷудоро интихоб кунӣ? вақте
сола будем, падарам бо бобоям як ҳамсӯҳбат шудан ва хушбахтона маро ба толори варзиши ҷудо овардан ва оҳиста зина ба зина ба ҳамон майдонҳо рафта қуввасанҷӣ карда дар дил дар ҷой дар ҳамин як меҳру муҳаббати ҷудо зиёд шудан гирифт ва хушбахтона имрӯзҳо то зинаҳои боло рафтем. Хушбахтона 2 сол пайҳам ман дар рейтинги ҷаҳонӣ рақами 1 будам байни сангинвазнҳо, ки ин бениҳоят душвор мебошад ва мақсади мо низ имрӯз баъд аз ҳамин мусобиқа ман боварии комил дорам, ки боз рейтинги ҷаҳонии ман рақами 1 мешавад ва ин боз як таърихи дигар ба ҷудои кишвар ба ҳисоб меравад. ма боварӣ комил дорам, ки як ҳарифе буд, ки ба ту кам тарак бигем хами шарт мекард, ки чтоб ту медали тӯле барвақт теди ринер. Ана ҳамин хеле савол дар Эмомалӣ додум, гуфтум ҳамо оно мисоли гап қасд дорӣ, ки аз ҳавай ғалабара гирӣ, турам дар дилат ҳастае, ки як бор яхти ҳавай вохӯрию ғалаба кинша? ҳар як варзишгар орзу мекунад, ки кати теди ринер ҳадди аққал қуввасанҷӣ кунад. ва вақте ҳеч хеле ки шумо гуфтаин кумир, вақте ман кӯдак будам нав зина ба зина ба майдонҳои набард мебаромадам, дар ҳамин ҷудои ҷаҳонӣ як варзишгаре буд аз Франсия бо ном Теди Ринер, ки бениҳоят дастоварду натиҷаҳои назаррас дошт ва хушбахтона ман низ дар баробари ӯ 3 маротиба қуввасанҷӣ намудам ва чӣ хеле ки ӯ дар як интервюи худ гуфт, ки ман баъд аз худ Темур Раҳимовро мебинам, ки ӯ метавонад чемпиони бозиҳои олимпӣ шавад ва худо кунад, ки ҳамон барои ин як тайёриро мо ҷиддитар бинем ва мо метавонем, ки дар ҳамон мусобиқаҳои навбатӣ ғолиб шавем. Темурҷон, ташаккури зиёд аввало мегӯям барои падару модарат, ки тарбияи дуруст карданд ба ту ва тамоми халқи тоҷика посух метиҳем, ки фарзандонро дуруст тарбия кунен ва мисли Темурҷон бори номбардори миллати тоҷик бошанд. Темур, ташаккури зиёд ба падару модари ту. дар охир гуфтаниам, ки ман миннатдории самимонаи худро ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ва ба раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, ки имрӯзҳо барои варзиши тоҷикро, варзишгарони тоҷикистониро дастгирӣ мекунанд, пайгирӣ мекунанд ва мухлисӣ мекунанд. Ин барои мо варзишгарон як рӯҳияи навбатӣ мебахшад ва ман низ дар баробари ин хел ғамхориҳо ин хел дастгириҳо ҳамин медали тиллои грандслами Душанбе 2025ро ба пешвои муаззами миллат, ба раиси шаҳри Душанбе ва халқи Тоҷикистон мебахшам. Худо кунад, ки дар чемпионати ҷаҳону бозиҳои олимпӣ варзишгарони бо нангу номуси ин миллату ин давлат парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд бардорад ва ман аз номи тамоми варзишгарон гуфтаниам, ки шиори ягонагии мо Тоҷикистон ба пеш! Тоҷикистон ба пеш!